Assalomu alaykum подписчикони барои шумо имрӯз 6 сар гӯсалҳои аргинона барои мол кардан пешниҳод мекунем. Марамат аргинона барои мол кардан пешниҳод мекунем. Яктаги лайка монтон, каналро подписатсия кунтон, молхаро бошагар видеолука то охириша тамошо кунтон. Якум моли мо пародаи чорни пёстри бо сементал гибридтай дӯстон азиз. Сементал бо мондаги чорни пёстри бисёртар мондок шудаги, лекин каллаша не сементал аст дӯстон азиз. Мана бентон бисёр одам молои зотор мепурсидагӣ буд. Мана барои шумо молои зоти дӯстон азиз. Чиста пародаи чорни пёстре ки сементал гибридтай пуштошам васеъ дӯстон азиз. барои мол кардан, барои ояндаш харидор бошагар марамат дӯстон азиз. синни солаш 3 моҳа. Мана агар ширки калон кунтона мешавад, ягон мана таги мол ба сартитона мешавад дӯстон. Далши макидан ба мол мемакад хулас калон. синни солаш 3 моҳа. Масалан нарху навош 11800 муомила ҳай дӯстон азиз. дастапкашам бе ягон мушкилӣ. дуюм моли мо бошад 8 моҳа буқаи чорни пёстр дӯстон азиз. хӯрдан саломатиши зур. Ин буқаям ягон хел камбудиш нест. ем ба тайёр дӯстон азиз. Кам ем дода калон кунтона мешудаги мол ай дӯстон азиз. ем хулас калон ем бори буқа. хӯрдан саломатиши инам зур ай дӯстон азиз. ягон хел камбудиш нест. барои мол кардан инам беҳтарин вариант. масалан нарху навои мол дӯстон азиз ҳамагӣ 9200 сомонӣ. боз муомилаи хушрӯ дорад. плюс масъалаи дастапкаш бе ягон мушкилӣ. адреса гуфтага дорам. адрес хуҷанд, ноҳияи Бобоҷон Гафуров. касоне ки мана Бобоҷон Гафуров бошад, агар рафта дида харидорӣ намоятона мешавад буқара дӯстон азиз. кадом моле ки вибрат кардид ҳамаш савдо мешавад. ин номери 2 дӯстон азиз. анакнун мегузорем мана бо якта дигар буқачаи Карпат Ало дӯстон азиз. инашам хӯрдан саломатиши зур, мол айни худ ягон хел камбудиш нест. масалан нарху навош 8500 муомила ҳай 4 моҳа буқаша дӯстон азиз. мана касоне ки маъқул дона кунанд марамат дӯстон азиз. 8200 муомила ҳай. подписчикон азиз, чорум моли мо бо якта дигар буқачаи чорни пёстри, фақат инаш синни солаш 5 моҳа. хӯрдан саломатиши зур, мол айни худ ягон хел камбудиш нест. барои мол кардан инам беҳтарин вариант дӯстон азиз. мана тамошо кунтон, агар одамое ки зоттор молои кофта гаштагӣ буд, имина барои шумоён дӯстон азиз. нарху навои мол 8500 сомонӣ. боз камтун муомила дорад. масъалаи дастапкаш инам бе ягон мушкилӣ. фақат территория хуҷанд дастапкаш ройгон ташкил карда мешавад. дар районҳо гуфтаги нархҳо мо зиёд ё камтар карда масъалаи дастапкаша соҳиби мо мебинад дӯстон азиз. ин буд номери 4. ин номери 5 бошад дӯстон азиз. бо якта дигар буқачаи Карпат Ало дӯстон азиз. хӯрдан саломатиши зур, мол айни худ ягон хел камбудиш нест. барои мол кардан инам беҳтарин вариант. синни солаш бошад 3.5-4 моҳа буқача дӯстон азиз. масалан нарху навош 8500 сомонӣ. боз камтун муомила дорад дӯстон. мана касоне ки харидор боштагар марамат. охиро моли мо буқаи Карпат Ало дӯстон азиз. инам мана шикама сафедай аммо Карпат Ало гуфтасем. Карпат Ало дӯстон азиз. хӯрдан саломатиши зур, мол айни ҳоли ягон хел камбудиш нест. барои мол кардан инам беҳтарин вариант. мана касоне ки маъқул дона кунанд нархаш 8200 муомила ҳай дӯстон азиз. марамат, занг зада харидор намоед.